ҳукми намози таровеҳ барои мусофир савол рамазон моҳе аст ки дар он ҳар як мусалмон барои ибодат кардан ғайрати бештар пайдо мекунад ки ин ҳолат бар ҳар бинанда ба таври возеҳ он аст мехоҳам ки доир ба ҳукми намози таровеҳ барои шахсе ки дар сафар аст бипурсам ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намози таровеҳ дар моҳи рамазон шабзиндадорӣ ба шумор меравад ки алло субонау ва таоло аҳли онро ситоиш намуда чунин фармудааст онҳо каме аз шабро мехобиданд ва бақияи шабро бо намоз мегузаронидандио7 паомбар с л всм дар рамазон ва ғайри он шабзиндадорӣ мекарданд ва намози шабро чӣ дар хона бошад ва чӣ дар сафар тарк намекарданд ибниқаим раҳматуллоҳ лай дар ин хусус чунин мегӯяд паомбар с л ал всаам чӣ дар хона ва чӣ дар сафар намози шабро тарк намекарданд ҳаргоҳ аз сабаби хастагӣ ва ё беморӣ онро хонда натавонанд рӯзона дувздаҳ ракат намоз мехонданд китоби зодулмаод ҷилди ифаи сед1д имомбихорӣ аз ибни умар разиал анумо ривоят кардааст ки гуфт паомбар сал ал лай всалам намози шабро ба истиснои намозҳои фариза дар сафар дар пӯшти маркаб ба ҳар тарафе ки он мерафт ишора намуда мехонданд намози витрро низ дар пӯшти маркаб мехонданд имомбихорӣ аз солим ибни абдулло ибни умар разиалҳ анҳумо ривоят кардааст ки гуфт абдулло ибни умар раиал анҳумо намози шабро дар сафар дар болои маркабаш мехонд ва ба самти қибла эътибор намедод ибни ъумар раиал анҳумо гуфт расуллло сл л ал всаам бар пӯшти маркаб ва ба ҳар тарафе ки он мерафт намози нафл мехонданд намози витрро низ бар пӯшти маркаб мехонданд вале намози фарзро бар пӯшти маркаб намехонданд шахси мусофир дар сафар аз ҷумлаи намозҳои нафл танҳо суннатҳои қаблӣ ва баъдии пешин ва суннати шом ва суннати хуфтанро тарк мекунад аммо ғайри он дигар суннатҳову нофилаҳо барои мусофиру муқим машрӯъ аст муслим дар китоби саҳиҳи худ аз ҳафз ибни осим ибни умар ибни хаттоб ривоят кардааст ки ӯ гуфтааст дар роҳи макка ҳамроҳ бо ибни умар будам намози пешинро бар мо дуракат хонд баъд ба роҳ баромад ва мо низ ҳамроҳаш ба роҳ шудем вақте назди маркабаш омад бар он нишаст ва мо низ чунин кардем сипас ба он ҷое ки намоз хонда буд нигоҳ карда чашмаш ба гурӯҳе афтод ки намоз мехонданд баъд гуфт онҳо чӣ мекунанд гуфтам онҳо намози суннат мехонанд гуфт агар ман суннат хонданӣ бошам намози фарзамро пурра мехондам эй бародарзода ман дар сафар ҳамроҳи расулулло соли лл ала васалам будам ӯ то дами марг дар сафар аз ду ракат зиёд намехонд баъд ҳамроҳи абубакр будам ӯ низ то дами марг дар сафар аз ду ракат зиёд намехонд баъд ҳамроҳи умар будам ӯ ҳам то дами марг дар сафар аз ду ракат зиёд намехонд баъд ҳамроҳи усмон будам ӯ низ то дами марг дар сафар аз ду ракат зиёд намехонд алло таъало дар қуръон фармуд дар ҳақиқат барои шумо дар гуфтору кирдор ва рафтори расулуллоҳ намунаи некӯе аст сурии аҳзоб ояти бистуяк сухани ибнмар раиал анҳумо агар ман суннат хондани бошам намози фарзамро пурра мехондам маънои онро дорад агар ман дар сафар намози нафро интихоб намоям бароям беҳтар он буд ки фарзро чаҳор ракат пурра хонам вале ман ин дуро раво намедонам зеро қаср яъне кӯтоҳ кардани фарзҳои чаҳорраката ва тарк кардани суннатҳои ротиба яъне суннатҳои қаблӣ ва баъдии намозҳои фариза суннат мебошад ва аз уламои кумитаи доимаи фатво пурсиданд шумо оиди мусофирон чӣ мегӯед оё барояшон беҳтар аст ки намози таровеҳро дар рамазон бихонанд ё не дар ҳоле ки онҳо намозро қаср мехонанд дар ҷавоб гуфтанд намози шабҳои рамазон яъне намози таровеҳ аз тарафи расулло с а всаам суннат гардида шудааст аз ин хотир саҳобагон раил анҳум ин суннатро аз паомбар с всаам омӯхта ба он амал карданд ва ин суннат то имрӯз идома ёфтааст дар саҳеҳи бухорӣ ва муслим аз оиша раил анҳо ҳадисе собит шудааст ки паомбар с л ала всаам чанд шабе дар моҳи рамазон намоз хонданд ва саҳобагон низ бо ҳамроҳи паомбар с а всам намоз хонданд баъд аз он дигар ба намози шаб яъне ба намози таровеҳ набаромаданд ва дар боқимондаи моҳ дар хонаи худ намози шаб хонданд сипас фармуданд тарсидам ки бар шумо фарз гардаду шумо онро адо карда натавонед дар ривояти имомбухорӣ омадааст ки умар разиал анҳ мардумро ҷамъ намуда убай ибни кабро имом таъин намуд ва ӯ ба онҳо намози таровеҳ хонд дар саҳиҳ бухорӣ ва муслим аз абусалама ибни абдураҳмон собит шудааст ки ӯ ба оиша разил анҳо чунин савол дод намози шаби расулалло сли л л всаам чӣ гуна буд оиша разил анҳо дар ҷавоб гуфт дар моҳи рамазон ба ғайри он аз ёздаҳ ракат зиёд намехонд паомбар си а всам дар моҳи рамазон сафар мекарданд аз ҷумлаи сафарҳое ки паомбар си л всам дар ҳамин моҳ анҷом дода буданд сафар ба фатҳи макка мебошад паомбар соли ло л васаллам рӯзи даҳуми моҳи рамазон соли ҳаштуми ҳиҷрӣ ба сафар баромаданд ибниқайим раҳматуллоҳ алай фармудааст паомбар сли л л васалам чӣ дар хона ва чӣ дар сафар намози шабро тарк намекарданд ҳар гоҳ аз сабаби хастагӣ ва ё беморӣ онро хонда натавонанд рӯзона дувоздаҳ ракат намоз мехонданд аз ин маълум мешавад ки агар онон намози таровеҳро дар сафар бихонанд ба таҳқиқ суннатро ба ҷой овардаанд поёни сухан фатвои лаҷнатудоима ҷилди ҳафт саҳифаи дудша хулоса намози тарове барои мусофир мисли шахси муқим суннат аст зеро пайғомбар с л всам намози шабро дар хона ва ҳам дар сафар бар давом мехонданд аз аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло мепурсем ки мову шуморо ба тоат ва ризоии худ муваффақ гардонад аллоҳ субҳонаҳу ватаоло донотар аст